ассалому алайкум дӯстони азиз. Худованд шумо ва наздикони шуморо дар паноҳаш нигаҳ медорад. аз шумо хоҳиш то охир хуб гӯш кунед. соҷида як духтари қад баланду зебо ва ҳусну ҷамолаш ба худ зеб медод. корҳои хонаро тозаву озода мекард. дар оила танҳо худ модар ва хоҳараш ҳастанду халос. падарашон дар 5-солагиашон вафот карда буд. модарашон хола Эдилбар баъди шавҳараш дигар нахост ки ба шавҳар барояд ва нахост духтаронаш дар дасти пияндар азоб кашида калон шаванд. чун худаш дузанда буд, бо ҳамин кораш зиндагиашро хуб пеш мебурд. шабу рӯз дар хизмати мардум буд. бо ҳамин ҳунараш ду духтарашро бо азобу машаққат ба воя расонид. ва ин танҳо худаш не, балки мардуми деҳа низ ин оиларо дӯст медоштанд ва ҳурмату эҳтиром мекарданд. соҷида бо ҳамроҳи хоҳараш аз модарашон касби дузандагиро омӯхтанд ва ба худ хеле мизоҷи зиёд ҷамъ карда буданд. хулас ба оила ва ба модарашон кӯмак мекарданд. акнун холаи Дилбар дигар дар зиндагӣ азоб намекашид, зеро ду духтари пурҳунар дошт. ба соҷида ҷавонони деҳа ошиқу маъшуқ буданд. ба ин нигоҳ накарда писари раиси деҳа низ ошиқаш буд. дӯстон, ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои оригинал ва турани тозаро ба шумо тавсия медиҳем. экумени паста барои простатит ва мардонагиро бақувват кардан, самиуванд барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад, миноксидил барои мӯи сарваришро ҳафз кардан ва баровардан, пигменто барои касали пӯст ва бемории пес, крем френк барои муҳлати камхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқа, фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад ва ҳамчунин дороҳои кирм барои кӯдакон ва одамои калон. метавонед бо боварӣ аз ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои худотонро заказ кунед. доставка ба тамом шаҳрҳои Россия ҳаст ва ҳамчунин агар Москва бошад ба тамом метро доставкаш бепул аст. марҳамат. соҷида пас аз хатми мактаб хеле хостгорони зиёд барои соҷида омад ва холаи Дилбар мегуфт духтарам ҳоло ҷавон аст, намехоҳам дар ин сину сол ӯро ба шавҳар диҳам. байни ин хостгорон писари раиси деҳа Сарвар низ буд. ҳамин хел обрӯмандони деҳа ба назди холаи Дилбар омада ӯро розӣ гардониданд, то ки духтарашро ба писари раиси деҳа, яъне ба Сарвар диҳад. холаи Дилбар низ ноилоҷ розӣ шуд. ҳамин тавр фотиҳа карданд. модари Сарвар апаи Холида мегуфт: шумо ҳеҷ ташвиш накунед, ҳамашро бар уҳдаи худ мегирем. бар ин мардуми деҳа низ то ҳадди зур расашон бар холаи Дилбар кӯмаки худро мерасонданд. холаи Дилбар аз кӯмаки мардум шод шуда гирьякунон дуои хайр мекард. ҳамин тавр ба тӯй 4 рӯз монд. Сарвар хост бо соҷида вохӯрӣ кунад. ду ҷавон вохӯрданд. соҷида аз шарм ба замин нигоҳ мекард. Сарвар бошад ба духтари дӯстдоштааш ки оиладор мешавад, аз ин хеле шод буд ва намедонист суханро аз куҷо оғоз кунад. Сарвар мегуфт: ман шодам ки туро аз худ кардам. худо хоҳад ту модари фарзандони ман мешавӣ. соҷида бошад ҳамон шарм мекард. хулас аз байн 2 соат ҳам сипарӣ шуд. соҷида гуфт: вақти мо ба анҷом расид. ман меравам. хайр, нағз монед, гуфта бо ҳамроҳи дугонааш равон шуд ба сӯи хона. шодии Сарвар ҳадду канор надошт. соҷида низ хурсанд ба хона баргашт. дугонаҳояш ӯро дар гирду атрофаш ҷамъ шуданд ва гуфтанд: чиро суҳбат кардед? бигӯ, писар бар ту маҳқул шуд? ҳамин гуна суханҳоро мегуфтанду бо худ механдиданд. соҷида табассумкунон гуфт: шумо рафта корҳоятонро кунед, бар шумо гап бошаду халос. бас гӯён табассум мекард ва корашро идома медод. холаи Дилбар духтаронро ҷиғ зада гуфт: духтаронам, имрӯзро ҳисоб накунем, пас аз чанд рӯз тӯй ҳаст. мо омодагӣ дида наметавонем. ҳама аз пайи корҳои худ шаванд. ҳамин тавр холаи Дилбар ба духтарон вазифа дод ва гуфт: яктои шумо ба халати соҷида тухма гузаронед, дигаратон тоқияшро омода кунед. ҳама аз пайи кор шавад. ман корҳои зиёд дорам, бояд сарпоҳои меҳмононро омода кунам, гуфта ба назди занҳо дохили хона шуд.
акси ин корро бинед, ки дар ҳамин лаҳза Свето мурданд. духтарон дар назди шам бо якдигар кӯмак карда ҳазлу шӯхиҳо мекарданду механдиданд. соҷида бошад бо фикру хиёлҳои ширин тугма медӯхт. дар ҳамин вақт чизе шуду садои соҷида дигаргун мебаромад ва ба пушт ба замин афтид. пас аз 2 дақиқа аз ҳуш рафт. дар ҳамин вақт сару садоҳо зиёд шуд. касе барои ёрии таъҷилиро ҷиғ задан ба берун рафт ва дигаре аз тарси зиёд гирья мекард. холаи Дилбар дигар ҷон дар баданаш намонд. духтарашро оғӯш карда мегуфт: духтарам ҷон, духтарам, бо ман шӯхӣ накун. чашматро боз кун. бар ту чизе шавад, ман худро бахшида наметавонам ва бе ту чӣ гуна зиндагӣ мекунам. гӯён зору нола мекард. кош ҳамаш хоб мебуду. соҷида чашмонашро боз мекард. аммо афсӯс, ҳаракатҳо бефоида шуда, соҷида чашмашро боз намекард. албатта деҳа ҳаст. дигар ҳолатҳое мешавад, ки ҳатто ёрии таъҷилӣ низ дар вақташ расида намеояд. холаи Дилбар фикр мекард духтарашро тамоман аз даст дод. дар ҳамин лаҳза ёрии таъҷилӣ, яъне табибон омаданд. диданд, ки соҷида аллакай аз ҳуш рафтасту дили ӯ кор намекунад. гӯё табибон ба холаи Дилбар гуфт: худованд сабратон диҳад. духтари шумо аллакай аз дунё гузаштааст ва мо барои ташхисро аз нав кардан бояд ба беморхона барем. вақте ки холаи Дилбар ин суханонро шунид, гирьяи бисёр, нолаи сахт ва хеле садои баланд кард ва дар ҳамин лаҳза холаи Дилбар низ аз ҳуш рафт.